Ассалому алейкум, ака Искандар. мо аз шаҳри Кониводон вилояти Суғд як таҷриба гузарондем, эксперимент барои хоқ кардани хурмо. Рости гап, мо ин кор ягон бор накардем, бори аввал ин корро карсудем. мо медонем ки дар Озарбойҷон хурмои хоқ мекунанд, бо нархи нағд мефурӯшанд дар Русия. мо гуфтем мо ҳаракат кунем, мо метонем ин результати чӣ мо як бор бинед, агар ягон камбудиён бошад гап занем, агар ягон фоидамо расад ба халқ бинам, баҳра барам. Ин ҳам хурмои мо. Рости гап, ин хурмо ин ҳами агар хурмо хом бошад, ҳам хел хушу зард қоқ мешудааст. Агар хурмо камтар пухтана сар кунад, дарунаш сиё мешавад, шоколад мешавад. Вай уже шоколад мешуда омад, ин хел сиё мешудааст. Барои ҳамин ҳатман бояд хурмои хом канем. мо кун дер вақтамон ки дер шуд, ина чӣ накардем, спед накардем барои вақтарам хушкарам. ин пӯст кандаги хурмоя, пӯстша гирифтагӣ, баъд чи боло ба поён реза кардагӣ. ҳатман бояд ҳами хел реза кунед, дигар хел реза мекунед, баъд мешавад майда мешавад. ина бояд аболо поён, ҳатман бояд ҳами аболо поён реза кунед. баъд тарзи хушкардани мо. ин барои хушкардани хурмо ҳатман шумо бояд чӣ дошта бошед? қувваи барқи доимӣ. Қувваи барқи доимӣ дошта набошед, ин ҳамин намуд кардӣ наметавонед хушкара. хурмо вайрон мешавад, мепазанд. хурмо напухтан пеш мо бояд намнокиша бардорем. ина намнокӣ, ин ҳами индикатори вай инкубатор. Мана 39% ин намнокӣ, 32,3 ин ҳарорати ҳаво. бояд ҳамин намнокӣ аввал 39-40 бояд боло набурад. ҳамин доштаи судандаклуд. Агар норма зиёд монед хурмоя, намнокӣ баланд мешавад, нас хуш намешавад. ин таҷрибаи мо, аз таҷрибаи худомо гап мезанем. ин бори якум аст, ман мегӯям якум бор мо ин корро пешниҳод накардем, надидем. ина мо чӣ кор кардем? Як вентиляторро дар боло мондем ва аввало ба поён ҳавои буф мекунад. аввало ба поён, ҳавои гарм поён ба. инҷа як кондитсионер декка мондагӣ, ина мо переделка кардагем. ина переделка кардагӣ чӣ хел? Кондитсионер ба ду қисм тақсим мешавад. қисми хунукуниш инҷа ва қисми ҳавои гарм мепафтагиш инҷа. Дар мобайн ина перегоровка дорад. ина мобайнаш маҳкам. мо ина гирифтем, перегоровкаш инҷа мобайнаш аз дарунаш бурида пафтем. Агар дар YouTube бинед, как сделать осушитель из кондиционера БК. Ина мо осушитель кардем. Вазифаи ин ҳаво намнокӣ гирифтан. ина ин обаш чаксоз, ин намнокӣ ҳаво гирифтан. ина чӣ хел мегирад? ин ду қисм борад. Мана радиатори хунуккуниш. ин заводскояш, ина аболо инҷа ҳавои хунука метиҳад. ин радиаторро ҳавое мегирад, хунук мекунад, баъд ҳамин боло қисми бологиш метиҳад. мо ина маҳкам кардем. қисми бологише, чтоб ҳавое исту пуф накунад, ҳавое дарун тела кунад. Инҷа ҳавое мекашад, перегоровкаша гирифтем, чтобы прямо ин радиатор ба ин радиатор тиҳад. ва инҷа мана инҷа вай бо сурохиё дошт, ина мо клей кардем, чтобы инҷа ҳаво накашад. Барои ки қисми дуюмангиш, ин ду вентилятор дар дарунаш. қисми дарунангиш бояд ҳавои гарма инҷа мекашид, инҷа бояд тела мекард ҳавое. ҳавои гарм бурда мепас, мақсад ин берун мемесад, дарун мемесад, агар дар квартира местод. Баъд инҷа прямой радиатори хунук ба гарм метиҳад. мо ҳама чизошо маҳкам кардем, фақат ду сурохи мондем. Якта барои ҳавои гирифтан, ҳаво намнокӣ мегирад радиатор. ина ба ин трубкачаҳо поён мебиёрд. ин трубкача аввал тараф мусаст. инҷа уже ҳавои гарм карда метиҳад. ин ҳами 3-4 градус ҳавои бо гармам карда метиҳад. Ба ғайри ҳаво намнокӣ гирифтагиш оба ҳаво мегирад мақсад. ина об чисудааст. аввал чӣ мекунад? Метиҳад. Хаим видеоша метавонед YouTube бинед, ҳамин осушитель барои бассейнҳо, барои парникҳо колбас мекунад. Хаим рядом ина 10 сантиметри мондагӣ мо мобайнаш ба ина 20 сантиметр, 10 см тахта, 10 см чи. ин сеткаҳо дар тагаш мо пергамент мондем, барои ки ин сеткаҳо барои зардолу қоқкунӣ буд. ин кам шира доштан, шира сиё кард. Барои сиё накарданаш мо пергамент дар тагаш андохтем. баъд пергаментҳои Ӯзбекистон намешавад. Пергаментҳои Ӯзбекистон фақат ранг кардагӣ ё сиё мекунад, шира мегузарад. ҳамин Хитой ё Россия бошад, пергаментҳо хуб аст. Ӯзбекистон намешавад, чи сиёш мемонад. ин ҳам хурмои мо.
дар қариб 1.5 шабона рӯз инам хел қоқ мешавад. Инам хел дар 1.5 шабона рӯз қоқ мешавад. Ман ака видео бинед, ягон карбудем бошад, газден ислоҳ кунед ва мардум ягон баҳра баранд, нагиранд колбас кунанд. Ин таҷрибаи мо. Мақсади мо ҳамин кондитсиони бека мондаги мо ин буд ки мо дар дигар ҷо қоқхона комнатҳои дидем ва ё вентилятори мощни мондагӣ, гармии мондагӣ ва ё берун пуш мекунанд. Мақсад приточни витажнаи вентилятсия доранд. Берун ҳавои мегиранд ва берун тела мекунанд. Вақте ки намнокии берун тела мекунед ва ҳавои гармам биромада меравад. ҳавои гарм биромада рафт ва гармӣ бо дубора гармкунанда кор қувваи зиёд меравад барои гарм кардан. Мақсади мо ҳамун гармии берун тела накара, гармии берун тела накара, гармии ҳаво намнокия гирифтан дар кор буд. Намнокия гирифтем, хурмо ва хуш шуд. Проба кардем, результат дод. Результат дод, мана ин мебинед. Ин ҳамин хомош хушро мебурам. Пухтагӣ бошад, сиё мешавад. Ин ҳамин хурмои пухтагӣ, ин ҳам хеси мешавад. Маззаш хуб, ина, маззаш хуб, рангаш бинур. Ин ако таварни видаш нест ина. Ин ҳамин хомош хушро мебурам. Хомош зарди хушро мебурам. Ин ҳамин қадар акам.